бибисоро дар маркази кӯдакон ва наврасони шаҳри Душанбе дарси дучархарониро меомӯзад. ӯ қаблан ҳам дучархаронӣ мекард, аммо акнун мехоҳад дучархаронӣ ҳирфаӣ шавад. талошҳояш бенатиҷа набуд. ӯ дар озмун ҷои дуюмро гирифт. муаллим мегӯяд ки ту аз тамоми бачаҳо писарон хубтар меронӣ. ҳам ҳаштро ҳай кардан, ҳам морпечро, ҳамашро хубтар меронӣ аз онҳо. озмуни чархиамонӣ дар доираи рӯзи ҷаҳонии дучархасаворӣ ки ҳамасола рӯзи 3 июн ҷашн гирифта мешавад, дар шаҳри Душанбе баргузор гардид. ташкилкунандагон мегӯянд, ин дуввумин чорабинӣ барои беҳдошти вазъи дучархаронӣ дар Тоҷикистон аст. соли 2021 84 духтару бача аз махфили мо гузашта буданд. имсол тақрибан 50 нафар духтару бача аз тамоми Душанбе иштирок карданд дар махфили мо. дучархасавориро дар Тоҷикистон ҳанӯз бархеҳо кори писарона медонанд, аммо дар ин озмун шумори духтарон кам набуд. برای سلامتی خودمان این بسیار یاری کلام می‌رسونم. فایده‌اش هست. як пурсиши ташкилоти ҷумҳуравии насли ҷавони Тоҷикистон ки дар доираи лоиҳаи беҳдошти вазъи шароити дучархасаворӣ гузаронда шуд, нишон додааст ки баъд аз бемории ҳамагири ковид ва гароншавии нархи сӯзишворӣ, шумори дучархасаворҳо дар шаҳри Душанбе 40% бештар шудааст. бензинам қимат шудааст, барои ҳамин бисёриҳо дучарха мехаранд. дар гузашта ҳам пешниҳод барои ба кор омадан бо дучарха ва сохтани шароит барои дучархасаворӣ садо дода буд. моҳи июн ё август бо якте дига мегузаронем, дар куҷо дучархаронон мехоҳад дида роҳи дучархаронӣ. баъд аз вай пешниҳод мешавад ба мақомоти иҷроии давлатии шаҳри Душанбе ки дучархаронон мехоҳад дар ҳамон фалон кӯча роҳи дучархаронӣ бинанд. мақомот солҳои ахир мехоҳанд таваҷҷуҳи сокинонро ба ин навъи варзиш ҷалб кунанд. чанде пеш мусобиқоти қаҳрамонии Осиё оид ба дучархаронӣ дар Тоҷикистон баргузор шуд. беш аз 400 варзишгар аз 27 кишвар ба Душанбе омаданд. аммо бо ин ҳама шикоятҳо аз набуди роҳҳои махсус ва шароит барои дучархаронӣ кам нест.